Салом ба ҳама, боз як барномаи дигар барои пулкоркунӣ дар телефон ссилка барои барнома дар поёни видео мешавад. Барномаро мекушоем. Дар ин ҷа мо бояд ки забони дар коримона интихоб кунем. Кадом забонеро ки мефаҳмем, ҳамун забонро бояд интихоб кунем. Ва ин ҷа се намуди забон ҳастанд: англисӣ, испанӣ ва португалӣ. Ман забони англисиро интихоб мекунам, сейфа зер мекунам. ва дар ин ҷа бояд ки мо регистратсия кунем, баъд метавонем пулкор кунем. Барои регистратсия кардан мо метавонем бо воситаи Facebook ё ки Google аккаунт регистратсия кунем. Барои регистратсия кардан поён дар галочкаро мемонем ва ман поён дар галочкаро мемонам, бо воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. Content with Google интихоб мекунам. Дар ин ҷа Got it-а зер мекунем, Continue-ро зер мекунем. Тамоман регистратсия кардем ва метавонем пулкоркунӣ сар кунем. Дар боло аз тарафи дасти чап угли боло дар баланси моро нишон додиса, барш завша процента нишон додиса, ҳамин процент сад кишид, мо метавонем пулмоно бигирем. Big Reverse нависагай ва аз тарафи дасти рост Watch Ad нависагай, яъне ки тамошои реклама. Вақте мо Watch Ad-а зер кардем, дар ин ҷа агар мо Play Ad-а зер кунем, мо дар реклама нишон метавад. Дар реклама бозӣ ё ки барнома ҳаст. Ҳамон бозӣ ё ки барномаро мо мекушоем, установкаш мекунем ва мекушоем ҳамон барномаро. баъд агар мисол мо ҳамин барнома дар реклама тамошо кардем, пулкоркунии мо зиёд мешавад. ва ин ҷа музикаҳо жанрош ҳастанд, категориҳои музикаҳо ҳастанд. Метавонем музикаи дар коримона интихоб кунем, шаҳррош ҳастанд ва поисковикам дорад. Поисковикда метавонем поиск кунем, музикаи дар коримона интихоб кунем. Музикаи якума мекушоем, мо дар реклама нишон метавад. Рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва мо пулкор мекунем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар ин ҷа мо ссилкаро дӯстонмон роҳӣ мекунем. Ҳар касе ба ссилкаи мо регистратсия кунад, 20% кор мекунем. ҳар касе ки ба ссилкаи мо регистратсия кардагай, ҳамин барнома пул гирифт, 3 сенти дига кор мекунем. Барои ссилкаро копировать кардан поёнтар меоем, Copy link ё ки Share-а зер мекунем, ссилкаро копировать мекунем, дӯстонмон роҳӣ мекунем ва бо дӯстонмон пул зиёдтар кор мекунем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар ин ҷа бозӣ барнома установка мекунем, пулкор мекунем. Take Offers-а интихоб мекунем. дар ин ҷарон бозию барномаҳо ҳастанд, установка мекунем, пулкор мекунем. Survey Offers-а интихоб мекунем. дар ин ҷа саволу ҷавоб ҳастанд, мо дар саволу ҷавоб метаҳем, пулкор мекунем. Our Offers-а интихоб мекунем. дар ин ҷа бозии барномаҳо ҳастанд. ҳар як бозӣ ё ки барномаеро мо установка кардем, 5 дақиқа истифода бурдем, 2000 танга кор мекунем. Поёнтар меоем, видеои YouTube ҳастанд. ҳар видеои YouTube ки мо тамошо кардем, 5 дақиқа видеои YouTube тамошо кардем, 2000 танга кор мекунем. Ҳозир ман як видео шаҳр мекушам, чӣ хел задани видеои YouTube дар ҳамин барнома иҷро кардан дар кора шумода нишон метавам. Видеои YouTube мекушоем. дар поён Star Offer Win-а интихоб мекунем. Видеоро дар YouTube нишон метавад, тамошо мекунем видеоро. Видеоро ки тамошо кардем, бо меоем барнома монда, аз тарафи дасти чап боло дар галочка шит ва мо 2000 танга кор кардем. Барои пуломона гирифтан поён дар значоки кашлока интихоб мекунем. Дар боло баланси моро нишон додиса, баланси ман ҳозир 0, барое ки ман нав регистратсия кардагиам. поён ишдабошад нишон додагай ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. поён тар ишдабошад нишон додагай ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Xedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. дар Payeer боша минималкаш 0,35 USDT, 0,35 USDT-ш 3,4 сомони хидмат мешавад. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. То видеоҳои дигар.